ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саи мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастад бародарон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар деҳаи Тағайёбод гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. 8 сотиқ замине, ки не ки аз 8 сотиқ даже зиёдтӣ мега, қариб 10 сотиқ замине. ду дар хона кардагӣ тайёр, боз барои 4 дар дигар хона қатъи калидор, фундамент рехтагӣ тайёр бародарон. об свет дорад, оби ҷӯйбор ва оби качайка дар дуруни хона ҳастад. гирди хона пол ниҳод маҳкам, як дар калидор, ошхона, баня, кухни ҳамаш тайёр аст. ҳуҷҷатҳои хона 100% мега дарахтони мевадиҳанда ҳамаи намудош ҳастад. хона мега ҷои беҳтарин дар меои фақат зиндагӣ мекунӣ. бо нархи 155 000 сомонӣ фурӯхтан мешавад. боз мегӯяд арзон ва муомилаи хуб мекунем. дӯстон, ба кадоми шумо хонаи тайёр ки лозим, гирдаш пол ниҳод маҳкам, ҳуҷҷат ду дар хона тайёр, калидор ва 4 дар дигар фундамент рехтагӣ ҳастад. кадоми конкретно мехоҳам мега арзон мекунем. номерои Тоҷикистон ва номерои Россия имо ба саб дорам. марҳамат, тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Шоҳмансур гуфтагӣ ҳастад, пеши бозори Зелёни, рӯпарӯи вазорати маориф. бардони азиз, наздики бозори Ориентир. куҷоша ки нафаҳмидед, аз соҳибашро тамос гирифта мепурсем. як хонага квартира ҳастад, дар 4 ошина қарор дорад, 27 квадрати метр. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни ҳамаш ҳастад. ремонти хона хуб ҳастад, барои зиндагӣ кардан 100% омода ва тайёр. дом 4 этажа дӯстон азиз, дар 4 этаж қарор дорад. як хонага квартира 27 квадрати метр. бо нархи 290 000 сомонӣ фурӯхтан мешавад. боз мегӯяд савдо муомила ҳам дорад, ҷои нағз мегӯяд соҳибшон. ба кадоми шумо гуҷоиш ки фаҳмо ки набошад, агар ки маъқултон бошад, марҳамат, тамос гирем. бештар маълумотша аз соҳибашон пурсед. фақат аз шумо хоҳиш ки лайкамонед, дареқ надорем. замини фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастад бародарон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар болои аэропорт мегӯяд соҳибшон. шаҳри Кӯлоб пеши аэропорт болошта мегӯяд соҳибшон. 8 сотиқ замине, ки 4 дар хона андохтагӣ ҳастад. хонаҳо қатъи калидору веран дорад, ки ошхона байна дурушта деволош бардоштагӣ ҳастад. хона нимуш бо ғишти пухта, нимуш бо ғишти, яъне ки семиблокати омода шудааст. сарошона мефурӯшад мега бо нархи 80 000 сомонӣ. соҳибшон мега ҳами қазур мо расид мега каде мега диам мон мега далши стройка шуда накаде мега сарошона мефурӯшем 80 000 сомонӣ. даги дуванаш одамо зиндагӣ доранд. 8 сотиқ замин, 4 дар хона андохта деволош пол ниҳод бардоштгар. фақат мепӯшонед, дар треза мечаспонед, шикатур ранг бор ҳамин хел корош мондагӣ ҳастад. хоб, бардорон, агар шумо манқали заминои фурӯшӣ, хонаи тайёр, квартира, мошин, мағоза, техника, гов чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, марҳамат, сурат ва маълумотро роя кунед. мо намхе эълонда, рекламада албатта мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон, қарор дорад дар пойтахт шаҳри Душанбе, дар 46 микрорайонда қарор дорад. як хонага квартира ҳастад бародарон, дар 4 ошина қарор дорад. доми 4 ошина открити лестница. 4 ошина дом дар 4 ошина қарор дорад. 25 квадрати метр. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни ҳамаш ҳастад. як хонаи калон мега дуруш медороед, зиндагӣ мекунӣ, тайёр. бо нархи 210 000 сомонӣ фурӯхтан мешавад. боз савдо муомила дорад. ба кадоми шумо ки маъқул бошад, хеле бештар маълумотҳои пурраша, марҳамат, тамос гирем. ба шумо дигарша мефаҳмонам. 210 000 сомонӣ камтари дига арзон мекард. 46 микрорайон. фақат аз шумо хоҳиш ки лайка мондан гирем ва силкаи навори моро имконият бошад падлиса кунед. чӣ хонае ки дар кор ҳастад, фақат ҳамин нависед кадом хонаҳо чӣ хел аз куҷо бошад, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат сабр кунед.
замини фурӯши назди ҳавлигӣ ҳастад бародарон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар деҳаи истиқлол гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. замин мега 6 сотиқ замин ҳастад ки ду дар хона андохтагӣ ҳастад қаттии калидор баҳния кухни ошхона дорад. 6 сотиқ замин ду дар хона қаттии баҳния кухниш деволош бардоштагӣ ҳастад болош нопӯшонда об сӯдра гирдивано шуда одамо зиндагӣ дорад шаҳри ваҳдат деҳаи истиқлол. хоб дӯстони азиз дигар маълумотшо мега ба телефон пурра карда мефаҳмонага фурӯхта мешавад бо нархи 90 000 сомонӣ. ба кадоми шумо ки маъқул боша ягон маълумотша нафаҳмида бошед марҳамат тамос гирен ба шумо мефаҳмонанд бо арзона мекунанд. шумо агар ҳамхали заминои хонаҳо дошта бошед барои фурӯхтан марҳамат сурат ва маълумотшо роя кунед мо эълонда албатта рекламада мегузорем. квартираи фурӯши навбатӣ ҳастад бародарон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони гипразем пеши бозор гуфтагӣ ҳастад бозор мактаб мағоза бозор ҳамаш наздикии квартира ҳастад. духонага квартира ҳастад бародарон дар 5 ошина қарор дорад 46 квадрати метра гипразем об свет пастяни ҳаст ошхона баҳния кухни отделни ремонти хона беҳтарин барои зиндагӣ 100% омода ва тайёр ҳастад. хона бо ҳамаи шароитош муҳайё ҳастад. бардоне ки буданд ки аз территорияи гипразем квартира суроғ карда буданд хай квартира намедонам ки ба шумо қимат аст арзон ҳастад. иша худтон хулоса бурем барое ки соҳибаш бигӯяд арзанда яъне ки хона беҳад расход кардагиа бо нархи 320 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. савдо муомила дорад. кадомтон ки агар нафаҳмида бошед куҷо маълумотша бо чӣ хел кардан накунад метавонед ки тамос гирифта бештар маълумотша фаҳмед аз соҳибашон фақат одамони харидор конкретно одам мехаридаги арзонтар карда метавонед мега соҳибашон марҳамат. хонаи фурӯши навбатӣ ҳастад бародарон қарор дорад дар шаҳри турсунзода дар деҳаи истиқлол гуфтагӣ ҳастад се бародарон турсунзода истиқлолда қарор дорад. хона чӣ хел деса хона харобка ҳастад шикатур кардагӣ ҳастад болош пӯшондагиа 8 сотиқ замина се дар хона дорад об свет гирди хона хай ҳуя ҳастад гирдиванаш полнихо зайнитай одамо зиндагӣ доранд. хона коробка фақат монтаж ҳамин хел кардагӣ ҳастад фақат ҳамин дар треза рангу бор ҳамин хел коро мондагӣ бародарон дар треза корбор ҳамин хел корош мондагӣ ҳастад. бо нархи 200 000 сомонӣ фурӯхта мешавад боз савдо ҳам дорад. проекти хона мегӯяд проекти нав ҳастад агар ки хоҳем бо ягон хел бо дигар гуна мекунем проекти нав кати кардагӣ мега замонавӣ мега зур монами харасид кадем кадоми конкретно мехарам мега аз 200 000 сомонӣ боз савдо дорад. шаҳри турсунзода яъне ки истиқлолда марҳамат тамос гирем бештар маълумотро ба шумо мефаҳмонанд. аз шумо хоҳиш ки лайки бепула монед дарех надорем. квартираи фурӯши навбатӣ ҳастад бародарон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар миязкабинат гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. якхонага квартира ҳастад дар 3 ошина қарор дорад 30 квадрати метра ки обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термис ҳамаш қоидавӣ хона ремонти замонавӣ трезаҳои пластикии нав ремонти беҳтарин тёпли пол ҳамаш озода ва сифати баланд карда мега кардагӣ ҳастад. кухни гарнитур дора мегад холодильник мебел кондитсионер телевизор яъне ки спални ҳамин хел чизо ҳастад бардони азиз диван ҳамаш қайтишон қоидави шкаф ҳамаш ҳастад стиральни машина вайфай яъне ки ҳамаш пайваст кардагӣ ҳастад. срочно мефурӯшем мега бо нархи арзон 240 000 сомонӣ бо ягон чи мега дар назди квартира мега савдо мекунем. ба телефон савдо намешавад биен мега аз пеш бинен муомила дорад бародарон ина ба шумо вариантои хуб ки квартира ҳама чи дошта бо нархшам арзон ҳастад ки қатиш ҳамаш хуш мешавад. кадомтон агар харидор бошед на марҳамат на вариантои хуб аст квартираи арзон ки хак якхонага 30 квадрат не ки дарунш калон аст. марҳамат бештар маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмда занг зада гиред. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад бародарон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ноҳияи вахш яъне ки савхози вахшда гуфтагӣ ҳастад соҳибшоне ки айсентери вахш хело боло ҳастад савхози вахш кадом медонад поёнтар бародарон хело поёнтар ҳастад. 8 сотиқ замин дорад ду дар хона кардагӣ ҳастад ки якта калидор баҳния кухни веранд дорад. хона бародарон азиз яъне ки ремонтош пурра нест ремонти миёна мумкин даруни хонада бо корам дошта барое ки дуруни хонара сурат гирифтагӣ неста не ки хитон рафта аз пеш бибинед. хоб бо нархи арзон мефурӯша мега 100 000 сомонӣ срочно пул дар кора мега соҳибшон обсвет дорад гирдишта одамо зиндагӣ доранд не ки хонара гирдиш маҳкам кардагӣ неста не одамо зиндагӣ доранд. ба кадоми то ки маъқул бошад марҳамат тамос гирем бо маълумоти аниқ ва пурраша
аз соҳибашон мегирем. срочно мегӯяд сундарокори арзон фурӯхтесия. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни Корвон гуфтагааст, яъне ки райони Фирдавсӣ поёни Корвон, яъне ки пушти маршруткаҳо мегӯяд соҳибшон терминали маршруткаҳода қарор дорад. як хонага квартира аст дар якум ошина қарор дорад. 39 квадрат ки обсведа аст, ошхона баня кухни. хона мега пад абой тайёр аст, яъне ки дигарша хутон мекунем мега соҳибшон. бо нархи 163500 сомонӣ фурӯхта мешавад. ба фикри ман нархи ахирон шуда 163500 сомонӣ соҳибшон мегӯяд. квартира мега пад абой тайёр дорад, яъне тайёр аст якум ошина. хоб вариантҳои алишам ҳаст, мега ягон кемери ду боша, мега европейский боша, мега светаи сафед алишам мекунем. шодатнома ва документоша мега қатишон метиҳем, мега квартира, яъне ки шартномаша ҳамаша фаҳмода метиҳем. кадометон ки мехаред марамат бухоҳед бештар маълумотша гиред. хонаи заминии фурӯшии нав аст бародарон. хонаи назди ҳавлигии навбатӣ қарор дорад дар ноҳияи Восе гуфтагааст соҳибшон, дар ҷамоати Турсунзода, яъне ки Восе кӯчаи Турсунзода бародарон. 5 сотиқ замин аст ки хонаи ду ошина аст, 7 дар хона дорад. 7 дар хона евроремонти замонави кардагааст, ошхона баня кухни ҳамаш отдельно аст, мега чойлоби ангур дарахтон гирди хона полни худ маҳкам, дуруни хона мега об аст, рӯи ҳавлиш полни худ бетон кардагиа. бо нархи 300 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд муомила мекунад. дута баня дора, мега дута ошхона, яъне ки дута дигар ҳоҷатхона ба дора. бадон азиз, хона полни худ ремонти замонавӣ. хоб 300 000 сомонӣ нақша мега бо арзонтар кадом метиҳем, кадоме ки конкретна мехарад. марамат рақамҳо шумодагааст, кадоме дар кор аст, метавонед бештар маълумотша гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шоҳ Мансур гуфтагааст соҳибшон, дигар маълумот надорад. як хонага квартира аст бародарон дар панҷум ошина қарор дорад. 41 квадрати метр ки даруни хона беҳад калона 41 квадрат, яъне ки қариб шани духонага мешавад. хайхтон бубинед. як халидор дорад, обсвед ҳаст, ошхона баня кухни дорад. ремонти хона барои зинда кардан 100% омода ва тайёр аст. нархаш 250 000 сомон, боз савдо муомила дорад. 250 000 сомон, кадоме конкретна мехоҳад биёд мошин, яъне ки квартира аз пеш бинад, бо муомила мекунем. хоб бародарон марамат занг занед, бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. шумо агарам хали квартираҳои фурӯшӣ, хона, замин, мошин, мағоза, техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, марамат, сурат ва маълумоти пурраша дар номери имо ёки WhatsApp роё ки мо намехе дар реклама, яъне ки фурӯшта мегузорем. ин бо 12 хонаи фурӯшӣ мо пешкаш накардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои боздид.